ассалому алайкум дӯстон, хушомадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза прогнози Ҳабиб Нурмагомедов дар муҳорибаҳои унвонии турнири UFC 276, Александр Волкановский оиди муҳориба бо Ислам Махачев, Умар Нурмагомедов оиди чемпион шудан ва суханҳои Дана Вайт оиди муҳорибаи Ҳамза Чимаев ва Нейт Диаз. Лайкро зеркунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо хароб ҳастеду фарбеҳ шудан мехоҳед, ё ин ки фарбеҳ ҳастеду хароб шудан мехоҳед, ё ин ки қувваи мардонагии худро қавитар кардан мехоҳед, ва ё ин ки агар шуморо бемориҳои гурда, дил, дарди мушакҳо ғам диҳад, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат Шифофарморо тавсия медиҳем, ки дар ин ширкат шумо доруҳои гиёҳӣ ва оригиналро барои ҳама дардҳо бо нархи арзон дастрас карда метонед. мо бо ин ширкат аллакай тӯли чанд сол мешавад ки ҳамкорӣ мекунем ва ба шумо низ тавсия медиҳем. худи ҳозир ба номерҳои дар экран буда занг занед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. аллакай шаби 2 июл турнири UFC 276 баргузор мегардад, ки дар он ду муҳорибаи унвонӣ мешавад. муҳорибаи унвонӣ дар вазни миёна байни чемпион Исраил Адесаня ва довталаб Ҷаред Канонир ва муҳорибаи унвонӣ дар вазни ним сабук байни чемпион Александр Волкановский ва довталаб Макс Холлоуэй. ҳамчунин дар ин турнир ситораи UFC Шон Оммели зидди Педро Мунос муҳориба мегзаронад. чемпиони пешинаи UFC дар вазни сабук Ҳабиб Нурмагомедов дар муҳорибаҳои унвонӣ прогнози худро дод. биёед суханҳои Нурмагомедовро гӯш мекунем. муҳорибаи Адесаня зидди Канонир. ман фикр мекунам ки ин муҳорибаи наздик мешавад, аммо Адесаня аз Канонир дида як қадам дар пеш аст. агар ки мо оиди сатҳ гап занем, ӯ аз Канонир дида чолоктар аст, дар зарбазании дастон ва пойҳо дақиқтар аст ва ӯ таҷрибаи калон дорад. ман 70% ба ғалабаи Адесаня ва 30% ба ғалабаи Канонир медиҳам. оиди муҳорибаи Холлоуэй ва Волкановский бошад, пас рости гап Волкановский бо баромадҳои охири худ маро хеле ба ҳайрат овард. Макс Холлоуэй ба ман маъқул аст, ягон чизи шахсӣ не, аммо ман фикр мекунам ки Волкановский камарбанди худро ҳимоя мекунад. онҳо тақрибан таҷрибаи баробар доранд, аммо Волкановский зуд баромад мекунад ва ман фикр мекунам ки ӯ ва Адесаня камарбандҳои худро ҳимоя мекунанд, гуфтааст Нурмагомедов. дӯстон, шумо бо прогнози Ҳабиб Нурмагомедов розӣ ҳастед ё ин ки не? метавонед фикротонро нависед. худи Александр Волкановский боша баъди сеюм муҳориба бо Макс Холлоуэй ба вазни сабук баромадан мехоҳад ва боварӣ дорад ки то он дам Ислам Махачев чемпион мешавад ва ӯ зидди Махачев ҷангидан мехоҳад. фикр мекунем ки чемпиони вазни сабук Ислам мешавад, чунки ӯ аз ҳама имконияти калон дорад барои чемпион шудан. то он даме ки ман барои дар ду вазн чемпион шудан ва барои камарбанди вазни сабукро гирифтан мерам, гуфтааст Волкановский. ҷангори бебохти UFC дар вазни 61 кг Умар Нурмагомедов баъди сеюм ғалабаи пайдарҳами худ дар UFC дар рейтинг ба ҷои 15-ум баромад ва акнун Умарро дар пеш рақибҳои сахт интизор аст. худи Умар боварӣ дорад ки дер ё зуд ӯ албатта ки чемпиони UFC мешавад. агар ки ба ман рақиб аз топ 15 диҳанд, ман тайёрам ки ин визифро қабул кунам, аммо худи ман ягон касро ба муҳориба даъват карданӣ нестам. ман қадам ба қадам ба сӯи ҳадафи худ рафта истодаам. фикр мекунам ки ба наздикӣ ба ман рақиб аз топ 10 ва аз топ 15 медиҳанд ва баъд муҳорибаи унвонӣ. оиди оне ки ба ман зуд ё дер муҳорибаи унвонӣ медиҳанд, ман фикр намекунам. барои ман муҳим дар ҳар як муҳориба ғолиб шудан аст ва як рӯзи аниқ ба хоҳиши худ расидан. ман чемпион мешавам, гуфтааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки айни замон чемпиони вазни 61 кг UFC Алҷамин Стерлинг аст, ки муҳорибаи навбатии худро зидди чемпиони пешинаи UFC TJ Dillashaw мегзаронад. президенти UFC Дана Вайт гуфт ки Нейт Диаз муҳориба зидди Ҳамза Чимаевро қабул кард. оё Диаз аз муҳориба зидди Чимаев отказ кард? агар ки гапа росташро гӯем, дар ин ҷо кор ҳар гуна тоб мехӯрд. бале, мо ин муҳорибаро ташкил кардан мехостем. Нейт ҳам ҷангидан мехост ва ҳам намехост, аммо ман гуфта метавонам ки Нейт Диаз муҳориба зидди Ҳамзадро қабул кард. ӯ аниқ бо ягон кас меҷангад ва ин шахс Ҳамзад шуда метавонад, гуфтааст Вайт. дӯстон, пеш солҳои 2014-2017 байни Нейт Диаз ва Ҳабиб Нурмагомедов муноқиша буд ва UFC ду маротиба ба онҳо ин муҳорибаро пешниҳод кард,
ҳабиб ин муҳорибаро қабул карда буд, а Нед Диаз боша қабул кардагӣ набуд ва бо ҳамзат ҳам айни замон чунин кор шуда истодааст. Нед ва ҳамзат ба якдигар ҳар гуна суханҳои бад мегӯянд ва чӣ хеле ки мебинем UFC муҳорибаи онҳоро ташкил кардан мехоҳанд. аммо Нед Диаз дар саҳифаҳои иҷтимоӣ мегӯяд ки ин муҳорибаро қабул кард ва баъд хабар мебарад ки ӯ ин муҳорибаро қабул накард. ба фикри шумо дӯстон, билохира Нед Диаз ин муҳорибаро қабул мекунад ё не? метавонед фикротонро нависен, ҳатман дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошен.